Салом, салом, салом. Шерои хушбахт. Шумо чуту? Саломатиҳо, кору боро, пиру ҷавон, хурду калон, ҳама тинч? Ёд кардам шумо. Бисёр гуфтаниҳо ҳаст, намедонам аз чӣ сар кунам. Пеш аз ҳама хушомадед ба канал ва муддати дароз буд видео снимат намекардам ман. Ва ман чӣ гуфтанӣ, дар ҳамин канал ман намехоҳам ки адабӣ ва боадаб худама донову псевдокультурни гирифта боадабона гап занам, барои шумона фиреб кардам. Барое ки бисёри вақт одамҳо боадаб гап мезананд, бо калимаҳои камчин ва хушрӯро истифода мебаранд барои фиреб кардани ва расположить кардани ҳамин аудитория. Барои ҳамон ман намехостам ки ҳамин канал ба ҳамин чиз бошаду мехостам ки ин канал ба як канали ошкор бошад. Ва дуюм мақсади асосии ман ҳамин ки ҷамъияти мо пеш равад, ҷаҳонбиниш васеъ шавад ва мо донотар, зеботар, хушрӯйтар шавем, чӣ хел ки дар яъне ки қарнҳои пештара будем. Имрӯз ман мехостам дар дигар мавзӯъ гап занам, аммо як фикр ҳозир ба сарам омад ва чун гуфтам ки қарни пештар ва мехоҳам ба фикрам дар бораи қарнҳои пештара пеш гап мезанам, хеле ҷолиб ҳам мешавад. Ва мо чӣ хел мо аз ҳамон ориёҳои зебо то ин дараҷа омада расидем. Ҳамин чизро мо бояд ки донем, фаҳмем, яъне ки ҳамин таърихи историяи ҳамин корро, чӣ гуна бо мо ин корро карданд, ҳамин чизро мо камтар барои ҳамин чиз ман мехостам равшанӣ андозам. Лекин бисёри одамҳо ростро фаҳмидан намехоҳанд. Рост, ин сухани рост, яъне каҷ нею рост. Вақте ки ман ба шумо рост мегӯям, ба шумо ин чиз сахт мерасад. Барое ки ҳар як одам манмании худашро дорад, эгоизми худашро дорад. Ин эгоизми шуморо задиват мекунад. Шумо хиёл мекунед ки ман шуморо паста дӯстем, ё ин ки ё он хел мехоҳам ки ба шумо чӣ гӯям, шуморо задиват кунам. Лекин не, ман ғараз надорам аз ин суханҳоям. ғарази ман танҳо пешравии ҷамъияти худам. шитобе ки ману ту дигар ҷамъшуду равшан нашавем, ману ту донотар шавем, зеботар шавем ва оянда ҷамъияти мо туппою безеб набошаду мисли пештара чӣ хеле ки сомониён буданд, суғдиён буданд, зебо шавем, хушрӯ шавем, занҳои хушрӯ дошта бошем. Представед кун ту зан гирӣ ки ҳамхе занат чеҳрааш зебо, табаш болида, мусбат ба чеҳраи ту механдад ва фигураш зебо. Ту мехоҳӣ ки бо ин зан як умр зиндагӣ кунӣ, таварами зиндагият ширин мегузарад. Инчунин зан, мисол марди зебо ро гирад
на он ки ҳозир мо дар ҷамъиятро мебинем ки ҷамъияти яъне ки чӣ яъҷуҷу маъҷуҷ шудагӣ аст, ҳама қадпасту безебу урод, чӣ хеле мо ба ҳамин дараҷа омада расидем. Агар ман ҳозир ҳамин гапи ростро гӯям, ту қабул намекунӣ, барое ки ту фақат шуниданро мехоҳӣ, тамом, не ки ҳаракат карданро намехоҳӣ. Мо чӣ олимои беамал, мо фақат як касро таъна задан, критиковать кардан мехоҳем, гап задан мехоҳем, ин ту ва ин ту, не ки худамон намехоҳем ки як ҳаракат кунем, камтарак хотя бы ҳаракат кунем ки ҷамъията мо дигаргун шавад. Камтарак ҳаракат кун, бисёр не, худату ҳамин оилаатро тағйир деҳ, ҳамун наздиконатро тағйир деҳ, як худату ду-се каси дига ба ҳамин гапа гӯй, тамом, дига ҳичи дар кор не. Ҳама асосӣ медонед чӣ моро иханин то ин дараҷа оварда расондагию чумо кардагию ахмақ кардагию Ҷамшуду Равшан кардагӣ, ин ноз ва хатна. Ноз, хатна, тӯй, ҳамун абразанӣ, яъне ки бачаро амайдакеш бурида мепартон ку, ин чиз нодуруст. Ва ноз кашидан, инам генетики одама. Якчанд бор дар ҳамин канал гуфтам охе ки генетики ману туя кашакара мепартод ва ману ту мана тупой шудем, Ҷамшуду Равшан шуд. Фаҳмидоси? Ва он марду зане ки нос мекашад, носро мефурӯшад. Шумо хоини миллат ҳастедон ва он марду зане ки нос мекашад, шумоҳон хоини фарзандои худатон ҳастед. Шумо фарзандои худатонро кайфро интихоб карда придавать мекунедон, яъне ки генои кончения барои ва ё мететон, генои ифлосшудагӣ, ва ё в результати урод таваллуд мешавад. Акнун ман кӯтоҳ карда гӯям, мо бисёри вақт фақат шунидан мехоҳем ки чӣ вақте ки ман таблеткае метиҳам, яъне ки таблеткае ки ту мехӯрию шифо меёбӣ. Яъне таблетка гуфта ман чиро дар назар дорам? Дар назар дорам ки решение проблемае метиҳам, ҳеҷ ки қабул намекунад, ҳеҷ ки амал намекунад ин чиз. ту вақте ки хоҳӣ ки ҷамъияти Тоҷикистон аз ҳамин дараҷи пастию мусур шуда рафтанаш, чумо шуданаш, яхта сар баланд кунаду яхта пеш равад, ту мехоҳӣ ҳамин чизро? Чӣ бане ки ман гӯям ки чӣ гуна ҳамин чизро мешавад тағйир дода, ҳамин аҳволро решенияшро диҳам, планашро диҳам, таблеткашро диҳам, чӣ ба шумо қабул наметавон кунед он гапи ростро? Охай агар қабул накунӣ, гир таҳлил кун, гӯ ки чӣ ба ҳамин одам ҳақи гап задост. Ман 100 бор гуфтаам ки причини асосиаш дар нос ба арақ ба обрезание ба, яъне ки хатна кардан ба ва близкие родственные связи ба, яъне ки хешовандонро гирифтан. Ҳамаи ин гени моро урод кард. Ҳама асоси нос. Барое ки нос то 18 сола бача ба фурӯхта мешавад, аз ҳама чизи наркотики даступни ва аз ҳама наркотике ки дар борааш ҳеҷ ки гап намезанад. Ва ин чиз ману туя чумо карда фарофт. Шумо ҳамахтара ҳалолхӯру тозадону тозагиру тоза парвара, тоза параст, ҳалолхӯр мегӯяд ки мана бисёр одамое ки гӯшти хукро бад мебинад, мегӯяд ки гӯшти хук ҳаром асту дастсодаи хук мисол ҳамин хел ҳайвон ҳаст ки тамоми чизро мехӯрад, дандонҳои курсӣ дорад бисёр қавӣ ва тамоми чизро хоида мехӯрад
ва практически всеядне ҳаст, яъне ки всеядне гуфта ҳама чизро мехӯрдаги ҳайвонро мегӯянд. Инчунин агар дар кор шавад, ҳамнасли худашро мехӯрад, фарзанди худашро мехӯрад ва одамро агар ҳамхе корҳо шудагӣ аст, ки дар вақти ҷангу ҳоле дар ҷангҳои ҳамин Украина одамҳои мурдаро хукҳо мехӯранд. медонӣ ин чизро? барои ҳамин хук структураи вақте ки ту хукро мехӯрӣ ва қариб 90% структури ҳамин генетически состояниеш одамба монанд ва органҳояш бисёр одамба монанд ва яъне ки генаш вайрон ки ҳаст, гени туро вайрон мекунад, барое ки ту қариб 80% аз об иборат. Об ин флешка носитель информации, хуни ту ҳам носитель информации, днк туя вайрон мекунад. фаҳмидӣ? любой чизе ки ту мехӯрӣ, меошомӣ, инчунин мекашӣ ва мисли нус генатба запис мешавад, яъне ки хунадба ва туро вайрон мекунад. хук мегӯед одама генашро вайрон мекунад, даюс мекунад, беномус мекунад ва ҳамхел гапҳо мегӯе ку ҳамин, барое ки ин чиз ҳаром, ҳамин гапа мегӯеми ту, ҳамин чиз ба шумо эътироф доред, медоред, не ки барои чӣ ту носа мисли ҳамин гӯшти хук ҳаром қабул намекунӣ, ҳоло он ки таъсири нос аз хук якчанд даҳҳо маротиба зиёд ҳаст. тез генатро вайрон мекунад, тез туро чурка мекунад, тез туро ҷамшуду равшан карда, тез лоху чумо мекунад, туро даюс мекунад, беномус мекунад, қадпас мекунад, предатель мекунад, безеб мекунад, дурӯғгӯй мекунад. ҳамаи ин чизоро таназзул мегӯянд. ба воситаи таназзул, в результати таназзул, яъне ки дегенератство, ту ба ҳамин дараҷа омада расидӣ, ба ҳамин дараҷаи қадпастӣ, безебӣ, уродӣ, чумогӣ омада расидӣ. не ки ман вақте ки таблеткиша тям гӯм ки носа накаш, гена тоза мешад, аз дигар ориёфар мешӣ, аз дигар зебо мешӣ, аз дигар доно мешӣ, аз дигар дунёро қоил мекардагӣ насл мешад, насли мову ту мешад, зиндагии зебо мешад, зиндагии хурсанд, зану фарзандони мо ҳамеш зебо мешад, ҷамъият зебо мешад. ин чизро ту қабул намекунӣ, барое ки ту носа нағз мебинӣ, бо воситаи нос ту кайф мекунӣ. ин как би маленький ҳами апори ту, ина ҳарчи вақт ту мисол русти мезанӣ, мегари калаведа. не ки худо ин чиза мебинад, виҷдонат гуфтааст ки ҳамин ту кори нодуруста кардааст. агар ту мард бошӣ, пеши худат ба отвечат кунӣ, поступкҳои худат ба отвечат кунӣ ва ту мегӯӣ ки действительно ман як кори нодуруста кардааст, як кори кончения кардааст, ман ояндаи миллатамро подставит кардааст. а мардак сар мешавад, ҳамаи кор аз ману ту сар мешавад. занакҳои ҷамъияти мо, ино занак хай қандошон хӯранд. яхе занакҳо поведениҳошон аз мардам мисол яхе вақт шоистатар ҳаст, лекин ману ту мардои ин ҷамъият бояд ки ин ҷамъиятро дига кунем, иваз кунем. ману ту ки нос зада гардем, дига каси ҷамъият задагӣ нест. ману ту ки ин ҷамъиятро дигар накунем, ки дигар мекунад? чӣ ба ту основеша ман гӯм, агар ту қабул намекунӣ?
мегӯӣ ки не нос тарафи носа чӣ ба мегирӣ? Тарафи чизи ҳарома, тарафи наркотика чӣ ба мегирӣ? Тарафи он чизе ки ҷамъиятата кончинӣ карда фарофт, ҷамъиятата мусур карда фарофт. Ҳама асоси ҳамин чиз нос 23 маротиба аз сигарет таъсираш баланд. Фаҳмидоси? Фарзандот чӣ ба ҳамеш қадпасту безебу нодону миҷозаш хунуку негативный, фақат аз даҳанаш гапи негативный мебарад. Хурсанд не. Барое ки ту нос мекашӣ. Ҳамин чиз очевидно неметавад. Чиро ту қабул намекунӣ носа тарафеша кайфа тарафеша гитоси? Яъне ки ту нестия вибрат кардоси, ту ояндаи ҷамъията вибрат накардоси, ту кайфа вибрат кардоси. Фаҳмидоси? Барои ҳамун нагӯ ки Тоҷикистон обод шавад, ояндаи миллати ман зебо шавад, ман ҳама донотару зеботару болотар шавам. Намешӣ ту. Ту нос кашида гаштаги как чумо. Фаҳмидоси? Ту кайф кара гаштаги. Зиндагия ту как кайф вибрат кардоси. Ту бояд ки вақте ки ту хоҳӣ ки ҷамъият иваз шавад, ту ответствен аст, ту сар шуданаш дар кор. Ту бояд ки масъулиятро ба ӯҳдаи худ гирӣ. Дигар кас ин корро намекунад. Ту ба чӣ он нянка дар кор мегирӣ? Биёду гӯяд ки шумо нағзак, шумо бояд ки ҷои шумо манинҷа шинед. Не, ин корра ману ту кардану дар кор. ҳеҷ ки ба ғайр аз ману ту ҳеҷ ки ин корро намекунад. ҳеҷ ки омада ману ту ба ҷои нармаку хубак тайёр намекунад. гавора вақтои гаворагӣ гузашта. Бояд ки ману ту масъулиятро бардошт гирем, носа аз байн барем. вақташ ба 1000 сол пеш вақте ки дидам ки ҷамъияти мо зӯр шуд, носа овардан. историяша ман мегӯям чӣ хел овардан, чӣ хел кардан. мегӯям ин историяша. яке дар дигар ролик мегӯям чӣ хелин муғулоя тарафи мо ба фирсондан туркои кӯчманчинкатӣ. Чӣ хелин моро виризат кардан, чӣ хелин библиотекаҳоро сӯзондан. баъд аз гуфтан ки баъде ки иноя мо уничтожит кардаем, заминашро уничтожит накунем, яъне ки генетически потенсиали ин одамо ҳоли истод. Яъне ки дарахта вақте ки буриди бо мебурад вай дарахт. ин чизро медонистанд одамое ки муғулоя тарафи мо фирсондан, ҳамун гурӯҳ. ва гуфтанд ки не, мо бояд генетически оружие фирсонем. ин чӣ? Нос. библиотекаи сӯзондан носа внедрят кардан, заҳролуд шуд зану мард гени мо. фаҳмидоси? дигар ягон то шоир, нависанда, ихтироъкунанда нашуд байни мо, барое ки почва чӣ заҳролуд шуд. дарахта заҳролуд кардан, нос кардем. не ки ману ту то ҳамун дараҷа чумо шудем ки ҳамин чизро нафаҳмидем чӣ хел кардан. то ҳолия ману ту ракку монда каросе, ману ту нафаҳмидосе. ту тарафи носа мегирӣ. он чизе ки туя ракку монд, миллати туя ракку монд, ту тарафеша мегирӣ, мебахшӣ. фаҳмидоси? тарафи душман. яъне ки ту раз ки тарафи носа гирифтӣ, ту заслуживать мекунӣ ҳамин чизро. фаҳмидаистӣ? ту заслуживать мекунӣ ки чумо, как чумо ба ту обращаться кунад, болои ту зулм кунад. мисли як подстилка почаҳошона ба ту, мисол ту ба плеват карда тоза карда гузашта рава. ту кайфа интихоб кардӣ охир? ту намехоҳӣ измениться шудан. кани виҷдони ту, кани мардонагии ту, кани ҷавонмардии ту, кани ҳуввияти ту, кани фақат дар забон мегӯӣ ки ту ман шери нар.
ё ин ки ту амал мекунӣ. хез гир амал кун, носа партоне ки охӣ. Носа парт то ту гӯ ки ман мард, ман ғуломи ин чиз нема, бандаи худо, ман ин чиза чӣ карагӣ кардагӣ. Ман метавонам ин чиза фарофта, ман метавонам дигар шуда. Гӯ бинам. давоми ин қисса ба аввол мехонем. Чӣ хелин муғуллои тайёр карда тарафи худум пурсонда, чӣ хел худумоя виризит кардан, яъне ки сарнагун кардан. Дар навори оянда мегӯям.